салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо имрӯз дар бозори Корбонем барои шумо имена паплинои навбуромад, паплинои индийский, дубайский ҳамаи амиёро сиёмка мекунем, мепартоем. чибаки барои талабот бисёр шидагия дар бораи ҳамин чиз. вақте ки бозори Корбон меен нулевои дарвоза то ахирша сеюм проход меен тарафи дасти рост мегарден ҳаминҷа дукони акай Амриддин суроғ мекунем. Амриддин палвон мегӯен ҳаминҷада пайдо мешавад ҳамин чизо. боз ё ласана дубайский пилаги бидастан нархшон 250 сум. инаи сангои навбуромад қати на марҳамат шумо бинед чанд намуд доранд анами то ҳами тигра ё 250 сум нархшон. ана ин тараф сар мешавад бо дизайнаш 160 сум. ани ҷабо сар мешавад ё се санга загиян 150 сум. дубайский тоза якм сорт се сангош 150 сум. ина марҳамат ижа вибр калонай камтар истарабис. ина ма ин дукона нишон битум шумора дукони бе яке ай дуконои калонтарини ҳами бозори Корбонай ҳамаи ҳами чизои ҷуда ҳастанд. касе ки айноми канали Либос ТВ гап мезана обязательно бо арзон мекунанд шумо дар инами ҳама дубайский 150 сум. се санга сангошун Сваровский ягон камбудӣ надорад. баъд вибр бисёра иҷода вибр бисёра иҷа основной ҳама дубайский ана основной чизе ки имрӯз бояд шуморо новинка нишон бутам анами паплинои индийский ин чизо дар ҳар ҷо нестай. амира канта истар биёрда бинем. ина марҳамат ай пеш бибинем сангш майда задагиай и фарқиятш ай чиай вақте мехаҳед мулоимтарай ин мулоимтара ай паплинои дигашда. ина чанд расветка дорен айё ду расветка виброшка гулш бисёрай боз инами қад чиз дорен шумо озирашда дарунда ҳастая чанд намуд дорен чанд расветка дорен обши зиёда 100 та гул дорен айнамиё. ина бинед ки сангошон бо майда заге нархшон 350 сум даст. ина ай тараф дамбо ҳаста ятай дига инамиё аманбо ана амиё аманбо ина 300 бо хаймо мерем ай пештарак сиёмка мек. ина ай тараф шомадем инамиё вақте омадем харидорӣ кардан ин беҳад мулоим будааст. ина паплинои дубайский ҳастанд ки 150 сум. ё ай уда бо мулоимтар амиё ҳам дубай ана дубай индийский паплинои индийский ай дубай вардагиан неки ин ганда фарқияташ зур буда ки беҳад мулоим ай. баъд нигаҳ кунем ҷинҷ намешавад. ин вообще намефаҳмида ҷинҷшавӣ чӣ будааст зур. ина ишбу не фарқият ай качество 100% будааст. ина марҳамат бибинем همون ماتریال هم ازبکستان یک خیلی نه این ویبروش کالون زیاده 100 تا گل زیاده ویبروش مثلا کالون ویبروش خیلی 350 سوم نرخ دانای. کسی که اینامی کانال لیبوس تیوی گپ میزنه با ارزان تر میکنه. اینا مرحمت ببینید ایجاده زیاده 100 نمود میگه دیگه نمیدونن که 100 نمود زیادتر بوده است. اینا همه اینامی گلوی که شما میبینید همه اینامی گلو پاکا هستن کسی زکاس میکنه مرحمت استراک زکاس کنه که تمام نشون شبا که ایجا ابتوبی جوه نه مرحمت کسی که اومده میتونه بیا بخره کسی که اومده نمیتونه اینه پوستی مور بوده است. بعضی ها سنگوش هم عجیب بودن سنگوش هم خمیلیون بوده است. اینه ایش بود دیگه خیلی شد паплинои индис чизе ки ҳозир шумо дидесем паплинои индийский ё нав омагиам бузурда вақте ки шумо менаи пеш меқапем баъд мефаҳмем ки чӣ хеле мулоимӣ шавин роста шина места касе ки бафки меябур мепӯша дига бо як диксарак бо мехарам аба бигир шакун ай ҷада ҳамаи чизо ҳаст ай паплино сар мешаванд дар ҳамин дукон ай 150 сомон то 350 сомон. ина дизайнеро ҳастанд. ина ё
یا دیزاینری هستن نه یک دبایسکی 150 سومون ما برای چی جا سیومکا کردم که سانگا یا ژلت نمیکنن سانگشونا همین نورما میزنن که آدمی میپوشیدگی بعد سانگای مایده چی میکنن که وقتی نماز خوندن در شما چیکار میکنین خودتون نمیزنن برای سانگای مایده کردگی ابشیبت کردگی عجیب بود یا برای حجی هم هست برای دخترکای یوشم обши ки ҳамиҷа любой кас вибрша меова дар ин дукон ма бурдигам сиёмка кардагӣ будам пеш сиёмка кардаги будам аҷа сангои се санга 200 сомон ина марҳамат бинед ҳамаи маркуш ҳастай ами бология чиам ака ами бология ҳамаи дигар ё чиа 180 190 дастан ина марҳамат дизайнера ки колабошон назди қасмабо колабо о ина айо 250 сомон дига жуда иҷадаи 180 сомон сангошон 3D задаги наздик задаги ира хай каси як пеш бия бибина баъд мефаҳма ина марҳама шумо хуштутар мебинед айҷа мо дукона сиёмка карда будем якбор аз бо борошон навинка омадаги хай мо тамоми шаҳрҳои Россия доставка дорем касе ки омада наметавона занг бизана мо доставкашон мекунем ина марҳама ина ин сангои материалҳои навинкашон як бор дигам ай дур мегирам шумо бибинед амридин суроғ кунем амридин меоян сеюм проход тарафи дасти дост сеюм дукон мешавад